يا نبي إيفوي محمد صلى الله عليه وسلم محمد من با تو میخوام من با تو میخوام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یک бародар гуфтанд ки як домулое дидем, гуфтанд рост истода пешоб кард. Вай чӣ хеле домула будааст, хел будааст ва хел будааст. Хуласи гап ман гуфтанӣ ки албатти ба албат ҳадиси саҳеҳ дар Бухориву дар Муслиму дар Аҳмаду дар Нисоӣ ҳаст ва баъд дар Тирмизиву дигар ҳадис ҳаст ки пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам аз ҳузайфа ривоят шудааги ки пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам рӯзе дар як ҷо будем тарафи Ахлод, яъне ки Муса рафтан, рост истодан, пешоб кардан. Баъд гуфтанд Абу Ҳузайфа об биёр, ман об овардам ва таҳорат карданд. Ин ҳадис ҳаст. Албатти ба албат ҳадис инчунин ҳадисҳо бисёр ҳаст, ҳадисҳои саҳеҳ ҳаст. Ана ҳадисҳо ҳаст ки пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам нишаста пешоб карданд. Ман барои шумо фақат ҳадисро хондам, ҳадиси саҳеҳ буд.